Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошиниҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, маълумот сурат ва маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунем. Дар видео оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. Дар имзо навор аст Daewoo, Nexi, Opel ва сечкаи объёмни праси дутаи дига Opel-ои Vectra, ВАЗ 21014, ВАЗ 21015, Hyundai Elantra ва дигар мошина аст бадро ки мошинои территорияи ай Москва рӯйкардагӣ ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошиниҳо дар видео оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад базоро 1000 рубл баробар аст ба 168 сомон. Курс 1-2 сомон фаромадак. Мо бошад навори имрӯза расам мекунем то охираш тамошо ки лайкора фаромӯш накунед. Марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст бардорон Daewoo Nexi аст ки светои сафед соли барои 6 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотор 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин нахаду мошине ки хеле ки даст як одамда гаштеса. Радной краска сафеда, салоншам тоза, чихолои нав, 4 электропакет, балон ҳолати кор, дисковой простой, мошинча ушибадрон нахадвай. Дастроштам мегад пул дар кошда мега мефурӯшад бо нархи 13000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам доробадрон. Ин мошинча айни ҳол дар Душанбе пойтахта қарор дорад. Ин ҳами рақамошон аст, рақамои мегафон позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо пайваст дорам. Кадоме ки мехарад омада аз пеш бина мега савдо мекунем. Сирошна мега пул дар кош даем мошинча нахаду. Ҳай ба кадо ки дар кор аст ина марамат тамос гирифта бештар маълумотча аз соҳибашон гирем. Дӯстони азиз, шумо фаромӯш накунед ки агар ҳамин хел рекламаҳои мошино, хонаҳо, замино, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед, марамат ва хизмате сурат ва маълумотча пурра рӯй кунед. Агар шумо мошин хар ки бошед, дар комментари нависед ки чӣ хел мошин мехарен, мо дар видео оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Дуюм мошини фурӯшии навбати мо аст бадорон аз Федератсияи Россия аст ки ай Москва, Hyundai Elantra бадорон солҳои 2002 хусусифурӯш бензини холияй, моторош 1.616, коробкаш механикай, системаи мошин мегад нахадвай. Hyundai Elantra солҳои 2002 ҳама ҷош мегад 100%, ҳолати мошин мегад беҳтаринай, 4 та балон мегад 80%, хадавои кадагӣ, электропакет, обшим, ҳама чӣ дорабадрон. Мошин ҳам фурӯхта мешавад, ҳам алишӣ. Кадоми сумка ти мегира мега 150,000 рубл бо арзон мешавад ё ки ба ягон мошинои дар Тоҷикистон буда алиш мешавад. Ин мошин бадрон як бародари тоҷики худамонай. Ҳам ба мошини Тоҷикистон мега алиш мекунем ё ки дар Москва кадоме ки мехарам мега 150,000 рубл аст бо арзона мешавад. Мошин бадрон дар ҳамин Москва да худаш дай. Ин ҳами рақамо аст, рақамои Россия пайстани кор мекунад. Ин ҳами рақамо бо ҳам WhatsApp пайваст дорад. бисёри баъд такрора мегӯям кадометон ки мехарен марамат занг занед ё ки нависен кадометон ки алиш мекунед вариантҳои худтона яъне пешниҳод кунед. Лайкора занед фаромӯш накунед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Сеюм мошини фурӯшӣ аст бадро Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка светои серебристи элеганс. Соли барои 6 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Моторош 1.8 литри, коробка механикай, ҳолати мошин мега нахадай беҳтарин соҳибшон ҳамин хел наистиянд. Мошин мега умуман ягон ҷош пусидагӣ задагӣ надора, ҳамин хел гуфтиянд. Хоб, 4 та электропакет, мошин элегант, сайзтаниш беҳтарин, 4 та балон нав, хадавои кадагӣ, 1 сола ҳуҷҷат, 4 диска ҳамаш ҳаст. Бадрон фаҳмида гирем ки балонша мегад нав задагӣ аст, хадавоиша нав кадагӣ аст ва ҳуҷҷатча мегад 1 сола кадагӣ. Мошина фақат мегири ками газ метӣ, ягон расход надорад. Не ки бисёри баъд не камтар мегад арзон мекунем. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 38 мега камтар мегад арзон мекунем, бисёри баъд не. ин ҳами рақамошон кор мекунад. ахираш нами 43 кадометон ки мехарен дар ҳами рақамо занг занед. то қассуми холӣ гуфтага аст алиш палиш намешавад. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ.
Opel Astra GS бадро ки дар кузифи караван соли 2006 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Моторш 1.6 литр гуфтааст, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллонои пачка, 4 дискаҳои рамашка, як ташқа нестаташ простой будай, баллон нав, салон тоза, радной краска. Нашуд хадавои ҳуҷҷат, ҳамин чизои ягон маълумотоша нагуфтиян, фақат навистиян ки мошин мега дар ҳолати курия, баллон нав, хай дискаҳои рамашка, мошинча бадром, опши нахадвай. Ягон камбудиш накарда барои кадоме ки мехарад, бо занг зада пурсад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодон ва фурӯхта мешавад бо нархи 38500 сомонӣ ки бо ҳамирам арзонтарам мекардиянд. ин ҳами рақамҳо ҳаста бадром рақамҳои тисел ҳастанд ки постоянно кор мекунанд. аз ҳамин рақам метавонед ки дигар маълумотша гирин. боз муомила ва савдош дар назди капоти мошин. дӯстони азиз, мо мошинҳои фурӯширо мегузорем. агар ки дошта бошем хона, замин, квартира ё ки ягон маҳсулотҳои дигар техника мода рой кунем, мо инамихе фурӯширо мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошинои советский ҳастанд бадром ваз 21015 ки светои сафед. чихеле ки шумо дар комментария бисёр хоҳиш мекунед. соли 2004 соле ки сӯйчӯраш бензини холияй, мотор 1.4 литраи, коробка механикай, мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бадром. радной краска, салон тоза, мошин мега сатфои ҳолати коридай, фақат маълумотои боқимондаша мега тариқи телефонан ки маълумотша ками бадодагиан. хай надидесен чихе салон тозак, намедонам кожни салон чихела, фақат маълумот каме бадром. ҳолати кори гуфтанд, ҳамон дига ҳичи нагуфтиянд. мошина мега нархша 12500 сомонӣ гуфтесем, бо арзонтарам мекунем ва мошин бадром қарор дорад дар территорияи Душанбеда. ин ҳами рақамҳош ҳастанд, рақамҳои тиселай дар поёни видео ахираш 85. кадометон ки мехарем бештар маълумотша мега тариқи телефон худашон медодиянд. марамат занг занед. дӯстони азиз, обунашдаро фаромӯш накунем ва лайкона мегузорем ва имконат ки бошад навори моро силкаша дар WhatsApp имо подлисаш мекунем. барои меҳнатои мо фақат шумо дастгирӣ кунам фаромӯш накунед. чӣ намуд мошине ки дар кори нависед, агар ки мо ёфтем якум шуда пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастанд бадром ки сайстаниҳои нахаду соли 2006 1993 ҳастанд ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литраи, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллон мегад пачка, умуман мегад пӯшидагӣ надорад. мотор 100% хадавои кадага, 4 калпак, салон тоза, радной краска. мошин мега ҳамаҷош 100% мега бе расход мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ гаранчкати наистай сои бош. хай мошин мега 100% гаранчкати бинен мега ягон камбуди расход надорад. мошине ки хела дасти як одамда гаштесай. хоб нархи мошина мега 14500 сомонӣ гуфтесем, бо арзонтарам мешавад ва мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат Бадрон. тоқа суми холӣ алиш палиш намешавад. ба кадоми шумо ки рақам лозим аст рақамошон мегафон аст, марамат занг занед, не ки илтимос мега одамоне ки намехаранд нороҳат накунанд. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 21014 ҳастанд бадро ки мошинаи советский молодежни светои сиёҳ ки дастурошона ҳам алишӣ ҳам фурӯшӣ ози ахирда мегем ки бачаи алишӣ мешавад. соли 2006 солае ки сӯйчӯраш бензини холияй, моторош 1.5 литраи, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникияй. мошин 4 дискаи молодежи, 4 та баллонаи 60-70%, салон тоза, намихел нахаду бадром мошинча молодежни. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. вариантҳои алишӣ аст ба мошинои Lada Priora ё ки ягон мошинои Opel кати мегад вариантҳои алишӣ дорад. вариантҳои худтона пешниҳод кунем. тоқа ё ки Priora ё ки ягон намуд Opel-ои хетчбек сидан ҳамихел мошино кати. караван ва дигар намуд Vectra ба фикри ман не, фақат сидан, хетчбек ва Lada Prior. ин ҳами рақамҳо аст мегафона дӯстонед. кадометон ки агар ки ҳамхали варианти алиш дошта бошад пешниҳод кунед. кадометон ки сумкати мегиред нархшам арзона қимат неста, метавонед ки сумкати харед. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед. навора дар WhatsApp имо чиз доред полни худ подлисаш кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ.
Opel Vectra A Сайбадрон бояд таҳдига 392 хай ҳолати Корея. Соли барои 6-1991 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунанд. Мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ба дурон ҳолати мошин мегӯяд на зури зур на беҳтар ҳолати миёна. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 дискаҳои молодёжни салоншам тозаҳай радной краска хай 1-2 краскаш камтар лакш безиш дагаса хай обшим ба хайр аста ҳамин хел камбудӣ дорад дига маҷош 100%. 4 диска 4.70% ва 10 моҳи дига ҳуҷҷа дорад. 91 соли ки солош ранги солҳои 93-94 ба дурен ки сайсениш ҳамин хел метовад. Ҳолаташ мегӯяд средняй нахадвай. нархи мошина мегӯяд 11000 сомонӣ гуфтасем бо арзонтарам мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. рақамошо дар поин агар мошини савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гиред. дӯстони азиз дар имрӯза навор ҳамин мошинои фурӯшӣ буд. То видеои оянда худо нигаҳбон.